Добро пожаловать. Хуш келибсиз. Глаза маленький, узбекский понимаешь. Добро пожаловать, хуш келибсиз. Больше монголы, таджики, разницы все одинаковые. Монголцы братья, мы братишки. Таджики братья, монголцы братишки. Ну, судьба видно будет. Тебе разрешается 50% тебе шанс. Ҳами паҳлузат ҳалол бигир. Вот этот соперник не очень борец, но попал на сильный. Ты зури, но зур вохӯрдӣ. У нас ты сильный, он еще слабый тебе. И все равно қавру намедона, ҳар чи гуфтам мегӯям. И чӣ медона, қавру медона, ҳар чи гуфтам мегӯям. Меҳмон, добро, меҳмонро ҳурмат кун. Илоҷ боши хаякру ту сиёну ки дар вазми 90 килограмм тайёрӣ бинад Ҳайдаров Ғафуров. Монголия, Хоҷамастон. Халат сафед, эзорравзаи сафед, камарбанд сиёҳ, Монголия. Халат кабуд, эзорравзаи кабуд, камарбанд сиёҳ, Абдураҳмони Ҷомӣ, паҳлавони мизбон. Камарбанд сафед банд, Расул, камарбанд сафед банд. Аз варзишгарон хоҳиш мекунем, номи касе ки якум хонда мешавад бо камарбанди сафед, либоси сафед ба майдон барояд. Бародаро, ҳаминро 10 бор эълон кардем, ки вақте ном якум хонда мешавад, ё камарбанд сафед, ё халат сафед пӯшад. Добро пожаловать, Хишик Баян. Вот халики дуру чуть-чуть остался, но кам гана колли. Якта огоҳӣ ба паҳлавони Абдураҳмони Ҷомӣ. Мана дар гилеми дуюм яке аз паҳлавонои шинохтаи ҷумҳурӣ, чемпиони Тоҷикистон Саид Мухтор, ноҳияи Овозадори Восе гӯштин гирифта. Тайёрӣ бинад дар вазми 90 килограмм Ҳайдаров Ваҳоб Ғафуров Фирӯз, вазми 90 килограмм. Ҳамин гӯштин гӯштини расмиам боша, неки наврӯзӣ ай. Ҳар як партов шуд. Мана дар номи Саид Мухтори Восегӣ $100 дига ай номи ғайри айнос. Умеди ман ҳамин соҳибкор да хуш ба ҳолат Умедҷон, дар номи Саид Мухтор $100 амрикоӣ ай номи Умедҷон. Ба хотири ғайрату ҳиммату нангу номусу ору баланди Умедҷон як тама ай номи Умедҷон. Ба хотири ғайрату ҳиммату нангу номусу ору баланди Умедҷон як маэстро. Ҳалол, ҳалол. Е, хуш ба ҳолат, Монголия, добро пожаловать. Хишик Баяр, молодец. Этот девол на стена упал в сторону Монголия. Вот борец Ходжамастона хороший, он мурғи хонагӣ не кушал. Курица домашний он не кушал, ты кушал. Добро пожаловать, гости. Ты айнос.